бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳрубшоҳ Давлатзода. тақвияти ҳамкориҳои минтақавӣ ва байналмилалӣ имконият фароҳам меорад, ки ҳадафу мақсадҳои дуҷониба амалӣ гарданд. Дар ин замина прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон сол то сол ҳамкориҳои байналмилалии хешро тақвият мебахшад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. 15 майи соли 2024 сафари кории прокурори генералии суди олии апеллясионии ҷумҳурии Туркия ҷаноби Бекер Шаҳин ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. ضمن سفر کاری ملاقات رسمی پروکرور گنرالی جمهوری تاجیکستان یوسف احمدزاد با پروکرور گنرالی سود عالی اپلیاسیونی جمهوری ترکیه جناب شاهین دایر گردیده در رفت آن مسائل پیشگیری و مبارزه بر ضد جنایت‌های دارای خصوصیت بین‌المللی از قبیل تروریسم و افراطگرایی، خرید و فروش آدمان، گردش غیرقانونی مواد مخدر و دیگر ظاهرات جنایی فراملی که برای تمام انسانیت خطر زیاد دارند، اینچنین انتقال و استرداد محبوسان، دستگیر نمودن شهروندان جمهوری تاجیکستان که در کافتکا قرار دارند محاکمه گردیدند. همزمان با مقصد بلند برداشتن ثمراناکی فعالیت در رفت تفتیش پرونده‌های جنایتی و پیشگیری همگونه جنایت‌ها بین پروکراتورای جمهوری تاجیکستان و پروکراتورای گنرالی سود عالی اپلیاسیونی جمهوری ترکیه یادداشت تفاهم عاید به همکاری به امضا رسانده شد. дар бастагӣ ба омӯзиши нуқтаҳои калидии паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ ва дар доираи эълони соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ дар ҷамъиятҳои шаҳри Исфара ҳамоишҳо ҷараён доранд. Чорабиниҳоро суди шаҳри Исфара созмон дода, меҳвари онҳоро масъалаҳои саҳмгузории шаҳрвандон дар татбиқи амалии санадҳои меъёри ҳуқуқӣ амалкунанда ва пешгирии зуҳуроти номатлуби ҷамъият ташкил медиҳанд. ҷузъиёти бештар дар шарҳи хабарнигорони минтақавии мо. дар асоси паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвоҳи миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, кормандони суди шаҳри Исфара мувофиқи нақша чорабиниҳо бо сокинони ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Исфара ҷиҳати фаҳмонида додани мазмун ва муҳтавои паём ва эълон гардидани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ мулоқотҳо анҷом дода истоданд. чунин вохӯрӣ дар маркази шаҳри Исфара гузаронида шуд. баромадкунандагон изҳор доштанд, ки барои расидан ба бузургтарин дастоварди замони истиқлолият, сулҳу оромӣ, ثباتی سیاسی و وحدت ملی حکومت مملکت هدفهای استراتژی ملی تامین نمودن استقلالیت انرژتیکی و تبدیل دادن مملکت به کشور ترانزیتی، حفظ امنیت عضوقواری، صنعت کنونی با سرعت مملکت و وسیع نمودن شغل پرمحصول را تدریجاً عملی کرده ایستادند. به همگان معلوم است که امسال پرزیدنت مملکت در پایانشان سال 2024 را سال معرفت حقوقی اعلام نمودند. برای همین هر ساکن مملکت باید حقوقهای خود را داند و از آن وسیع استفاده برد. ذکر کرده شد که حکومت مملکت به رشد ساحه‌های معارف و تعلیم و تربیت نسل نوروز اهمیت اولین درجه می‌دهد. اینچنین درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند ذکر کرده شد. گفته شد که در زمان معاصر خطر و خطرها زیاد گردیده است. جوانان و نورسان توسط اینترنت و شبکه‌های اجتماعی مغزشویی گردیده، باعث زیاد شدن عقیده‌های افراطی و گرویدن برخی از جوانان ناآگاه به حزب و حرکت‌های تروریستی و اکستریمیستی می‌گردد. این پدیده‌های نامطلوب به سبب ندانستن حقوق و آزادی‌های خویش و معرفت حقوقی سر می‌زنند. ذکر گردید که ضرورت بلند برداشتن معرفت حقوقی در پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تاکید شده است و آن به حفظ منفعت‌های ملی روانه گردیده است. مردم تاجیکستان باید به غمخوری‌های حکومت مملکت بهره آباد کردند و ترقی دادن وطن محبوب سعی کوشش نمایند و به هر گونه اغوای دسیسه‌های گروه‌های تروریستی و اکستریمیستی جواب سزاوار دهند. این گونه واخوری‌ها در شهر و دیهات اسفره ادامه دارد.
дар ҳама давру замонҳо яке аз рукунҳои асосии давлатдорӣ ин оилаи солим ба ҳисоб меравад. Инсон аз рӯзҳои аввали ба дунё омадан дар ин мактаби бузурги ҳаёт тарбия ёфта, ин тарбияи хонаводагӣ заминаи асосӣ ба вуҷудовии таълим ҳисобида мешавад. имрӯз дар Тоҷикистон рӯзи байналмилалии оила таҷлил шуд. Бо ибтикори вазорату идора ва муассисаҳои давлатии муқими пойтахт ҳамоишҳо баргузор шуданд. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. бахшида ба рӯзи байналмилалии оила соли маърифати ҳуқуқӣ ва иқдоми тоҷикона мепӯшем Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аксияи таблиғотиро баргузор кард. масъулини ин ниҳод дар боғи кӯруши кабири пойтахт ҳамоиши иттилоотӣ доир карда, дар доираи он маводи тарғиботиву ташвиқотиро ба ҷамъомадагон тақсим карданд. бо ташкилу баргузории ин тадбири иттилоотӣ масъулин талош карданд ки дар тарғиби фарҳангу либоси миллӣ, баландбардоштани маърифати ҳуқуқии занон ва бунёди оилаи солим нақши бештар гузоранд. оила бақои давлат ва ҷамъият буда зерсутун ва пойдевори тарбияи насли наврас маҳз аз он сарчашма мегирад. яке аз масъалаҳои мубрами ҳаёти имрӯзаи ҷомеа бунёди оилаву ҷомеаи солим ва тарбияи насли ояндасоз ба шумор меравад ки ҳалли дурусти он ба тарзи ҳаёт ва ҷараёни инкишофи худи инсон ва рушди ҷомеа вобаста мебошад. вобаста ба ин дар ҷараёни аксияи таблиғотӣ масъулини Кумитаи кор бо занон ва оила диққати ҷамъомадагонро ба пойдории оила ва бунёди оилаи солим ва ҷомеаи солим ҷалб карданд. аз он ки ташкили ҷомеаи солим аз оилаи солим сарчашма мегирад, масъулин расидан ба ин ҳадафҳоро ба саводнокии ҳуқуқи занон рабт доданд. бо таваҷҷӯҳ ба муҳимияти масъала дар ин ҳамоиш вобаста ба соли маърифати ҳуқуқӣ ва баландбардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ аз ҷумла занон варақаҳои иттилоотӣ тақсим карда шуд. бо тақсими варақаҳои иттилоотӣ дар доираи ин аксия кормандони Кумитаи кор бо занон ва оила аз иштирокчиён даъват ба амал оварданд ки дар пӯшидани либоси миллӣ ва авҷгузорӣ ба он аз худ масъулияти баланд нишон диҳанд. бояд гуфт ки чунин иқдом ҳамасола аз ҷониби Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пеш гирифта шуда, ҳадаф аз он муаррифии либоси миллӣ мебошад, зеро оламиён миллати тоҷикро бо фарҳанги хоси шарқиёна мешиносанду эҳтиром менамоянд. либоси тавсиявии миллӣ барои ҳар шаҳрванд ба хотири имрӯзу фардои миллат ва пост доштану эҳтиром намудани рукну рамзҳои миллӣ муҳим мебошад. ҷои зикр аст ки ҳамасола 15 май дар ҷаҳон рӯзи оила ҷашн гирифта мешавад ва ин иқдом яке аз чорабиниҳои Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ин рӯз буд. ҷомеаи солим аз оилаи солим вобаста аст. бо дарки ин маънӣ бешак гуфтан мумкин аст ки оила аввалин мактаби зиндагист ки инсон дар он тарбия мегирад, донишу малакаи рӯзгордорӣ аз худ мекунад ва ҳамзистӣ бо атрофиёнро меомӯзад. бахшида ба рӯзи байналмилалии оила, Кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ҳамоиши илмӣ маърифатиро бо унвони оила шоҳсутуни зиндагӣ доир намуд. дар кори тадбири мазкур вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти шаҳрии ҳизб, кормандони сохторҳои ҳизбии пойтахт, фаъолон аз кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ, аъзои ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан, оилаҳои намунавии пойтахт ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. таъкид гардид ки дар ҷомеаи мо оила асоси ҷамъият маҳсуб ёфта, аз тарафи давлат ва ҳукумати мамлакат ҳимоя ва дастгирӣ меёбад. таҳти ҳимояи давлат қарор доштани оила маънои онро дорад ки давлат ба масъалаҳои ҳуқуқиву иҷтимоӣ марбут ба солимӣ ва пойдории оила таваҷҷӯҳ зоҳир карда, ғамхорӣ ба модару кӯдак, таъмини шароити зарурӣ барои таълиму тарбияи фарзандон, кафолати иҷтимоӣ ва хизматрасониҳои зарурии тиббӣ ва амсоли инро ба уҳда мегирад. тарбияи насли солим аз оила сарчашма мегирад ва оилаҳои моро зарур аст ки нагузоранд ки фарзандони онҳо ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ ва иртиҷоӣ шомил гарданд. бояд фарзандонро он гунае тарбия кард ки онҳо дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ ташаккул ёбанд ва номбардори ватану давлати худ бошанд. дар идомаи чорабинӣ ҳамчунин гуфта шуд ки яке аз омилҳои муҳими пешрафти ҷомеа тарбияи дурусти фарзанд ба шумор рафта. дар ин замина нақши оила ҳамчун ниҳоди боэътимод ниҳоят муҳим мебошад. агар оила ба тарбияи фарзандон эътибори ҷиддӣ дода, онро солиму солеҳ ба воя расонад ва дар ташаккули шахсияташон дар хонавода аҳамияти зарурӣ диҳад, чунин фарзанд дар ҷомеа ҳатман мавқеи худро пайдо карда, боғи падару модар мегардад ва нафъаш дар оила ва ҷомеа зиёд мерасад. таъкид шуд дар ҳамоиш. дар фарҷоми кори ҳамоиш як қатор оилаҳои намунавӣ бо ифтихорномаву сипосномаҳои дастандаркорон сарфароз гардонида шуданд.
дар оғози чорабинии дона ба муносибати рӯзи байналмилалии оила ректори донишгоҳи миллии тоҷикистон эмомалӣ насриддинзода иброз дошт ки оила бақои давлат ва ҷомеа буда тарбияи наслҳои имрӯз маҳз аз он сарчашма мегирад. Суннатҳои хос ба оиладорӣ дар оини миллати тоҷик ба фарҳанг ва маърифати миллати тамаддунофари мо асос ёфтаанд. эҳтиром гузоштан ба арзишҳои оилаву оиладорӣ ва муқаддас шуморидани он асоси зиндагии ҳар шахс мебошад. тазаккур дода шуд ки тарғиби ғояҳои оиладории суннатӣ ки эҳтироми ҳамдигарӣ ва тарбияи наслҳо дар рӯҳияи худшиносиву худогоҳиро ташкил медиҳад зери таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дошта дар ин зимн силсилаи тадбирҳои оммафаҳмонӣ раҳандозӣ карда шудаанд, зеро то ба ҷомеа пайваст шудани рукни аслии оила фарзанд шаклгирии комили он дар оила сурат мегирад. аз ин хотир волидайни огоҳ бо ташкили оилаи ободу устувор метавонанд фарзандони шоистаро тарбият диҳанд. яке аз муқаддастарин арзишҳои фарҳанги миллии тоҷикон ҳаст. агар ба таърихи пайдоиши ҳамин мафҳумам назар афканем, мо ҳанӯз дар ҷаҳонбинии мардумони ориёи табор муҳимияти ташкил кардани оиларо пайдо мекунем. ҳамзамон қадру манзалати ҳар яке аз аъзоёни оила дар ин фарҳанг хеле олӣ ва ба таври ратсионалӣ ё ақлгароӣ нигошта шудааст. бо таъсирпазирӣ аз ҳамин гуна андешаҳо дар фарҳанги асри миёнагӣ низ хеле андешаҳои ҷолиб дар нисбати муҳимияти ташкили оила, ташкили сохтори оиладорӣ, фазилатҳои оиладорӣ, суннатҳои оиладорӣ ва ҳоказо хеле олӣ нигошта шудаанд ва таъкид месозанд дар доираи фалсафаи амалӣ аксари мутафаккирони мо ки моҳияти асосии фаъолияти бомароми иҷтимоӣ аз оила оғоз мешавад. оила макони асосии тарбияи фарзанд, ташаккули шахсияти инсон, ҷойгоҳе ки дар он муҳаббат, меҳр, садоқат ва аксари арзишҳои олитарини ахлоқии инсон шакл мегиранд ба ҳисоб меравад. дар идомаи кори ҳамоиш дар донишгоҳи миллии тоҷикистон донишмандон ва ҷомеашиносону таҳлилгарон пиромони муқаддас донистани оила ҳамчун пойдевори нахустини давлат ва дигар меъёрҳои оиладориву принсипҳои ахлоқӣ ибрози андеша карда ҷонибдорӣ аз татбиқи санадҳои меъёрии ҳуқуқии миллиро ки меҳвари онҳоро тарғиби фарҳанги миллии оиладорӣ ташкил медиҳад барои рушди бештари ҷамъият ва покизагии маданияти оиладорӣ созгор маънӣ дод намуданд. баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи омили мустаҳками оилаҳо дар тоҷикистон аст. чунин зикр шуд дар ҳамоиши ҷумҳуриявии илми фарҳангӣ таҳти унвони оила ва маърифати ҳуқуқи оиладорӣ дар ҷомеаи муосир дар донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. чорабинӣ дар майдончаи варзишии донишгоҳ бо иштироки омӯзгорон ва муҳассилини ҳамаи факултетҳо ҷараён гирифт. тавре зимни суханрониҳо зикр шуд қабул гардидани барномаву стратегияҳо ва консепсияҳои давлатӣ дар самти таҳкими заминаҳои меъёрии ҳуқуқи оила аз ҷумла кодекси оилаи ҷумҳурии тоҷикистон, қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила, дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим, дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон барои солҳои 2021-2030, консепсияи рушди оила ва ғайра нишонаи таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати мамлакат дар самти таҳкими пояҳои ҳуқуқӣ ва иҷтимоии оила мебошад. оила худ як ҷузъи хурди тамоми давлату ҷомеа мебошад. сарҷамӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, меҳрубонӣ, иттифоқ будан ҳама аз оила бунёд меёбад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2015-ро соли оила эълон намуданд ва тамоми халқу миллати тоҷик азиз будан ва асоси тамоми пешравиҳо будани оиларо дарк намуданд. дар чорабинии донишҷӯён бо намоиши либосҳои миллӣ, омода кардани хӯрок, хӯриш ва дигар намуди хӯрданиҳо аз худ маҳорати баланд нишон доданд. бояд гуфт ки дар ин муассисаи олии таълимӣ омӯзгорон ба соҳибкасб гардидани муҳассилин таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда ба онҳо маърифати оиладорӣ, муҳимияти оилаи солим дар ҷомеа ва ғайраро меомӯзонанд. зеро маҳз дар оила зиндагии инсон оғоз меёбад. маҳз дар он одами зод муҳаббат, эҳтиром, хурсандӣ ва меҳрубонӣ меомӯзад. аз ин рӯ оила дар фарҳанги мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ҳамчун ниҳоди муқаддас эътироф шудааст. дар интиҳои чорабинӣ аз ҷониби дастаи ҳунарии чеҳранамои донишгоҳ барномаи рангин пешниҳод шуд ки ба қалби иштирокдорону омӯзгорон шодӣ бахшид.
ҳамчунин ба муносибати рӯзи байналмилалии оила бо ташаббуси факултети психологияи донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ мизи мудаввар баргузор гардид. ин чорабинӣ таҳти унвони таъмини рушди шахсияти кӯдакон дар доираи муносибатҳои байни ҳамаи волидайну фарзандон ҷараён гирифта дар он масъалаҳои муҳим аз ҷумла мушкилоти таъмин намудани устувории оилаҳо, рисолати психологии падару модар дар оила ва тавсифи онҳо, мушкилоти психологӣ дар низоми муносибатҳои оилавӣ мавриди омӯзиш қарор гирифт. гуфта шуд ки барои рушди шахсияти кӯдакон волидайн вазифа доранд ки муносибатҳояшонро дар оила дар асоси эҳтирому кӯмаки якдигар ба роҳ монда барои таҳкими оила мусоидат намоянд. танзими муносибатҳои оилавӣ дар асоси принсипҳои ихтиёрӣ будани ақди никоҳи марду зан, баробарии ҳуқуқи зану шавҳар дар оила, ҳалли масъалаҳои дохили оилавӣ дар асоси мувофиқаи тарафҳо, афзалияти тарбияи кӯдакон дар оила, ғамхорӣ нисбат ба неку аҳволӣ ва рушди камоли онҳо, таъмини бештари ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои аъзои ноболиғ ва ғайри қобили меҳнати оила амалӣ мешавад. тавре нотиқон иброз намуданд ҳифзу ҳимояи оила, кӯдак ва волидайн дар меҳвари давлатдории навини тоҷикон қарор дошта рукни муҳими ҳаёти ҷамъиятӣ ба шумор меравад. фарзандон беҳтарин воситаи бақои оила ва сарчашмаи асосии хушбахтии он мебошанд. аз ин сабаб барои тарбияи дурусти онҳо муҳити боварӣ ва эҳтироми ҳамдигариро фароҳам овардан зарур аст, гуфта шуд дар мизи мудаввар. оила дар фарҳанги мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ҳамчун неҳоди муқаддас эътироф гардидааст, зеро беҳтарин арзишҳои инсонӣ, муҳаббату садоқат, самимияту вафодорӣ ва ҳамдигарфаҳмиву таҳаммулгароӣ маҳз дар оила ташаккул меёбанд. дар ҳамаи 25 шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо ҷалби оилаҳои намунавӣ ва бонувони фаъол дар робита ба таҷлили рӯзи байналмилалии оила чорабиниҳои мухталиф доир гардиданд. дар ҳамин бора хабарнигорони минтақавии мо гузориш медиҳанд. бахшида ба рӯзи байналмилалии оила дар толори фарҳангии ҷамоати деҳоти заргари ноҳияи кӯшониён чорабинии дона баргузор гардид. дар кори он намояндаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия ва чанде аз оилаҳои намунавӣ, директорони муассисаҳои таълимӣ ва ҷавонписарону духтарони хатмкунанда ширкат варзиданд. чорабиниро дилафрӯз шукруллозода раиси дастгоҳи ноҳияи кӯшониён ҳусни ифтитоҳ бахшида аҳли нишастро ба рӯзи оила шодбош гуфт. ҳамчунин ӯ перомони оилаю оиладорӣ ва мустаҳкаму пойдор нигоҳ доштани он пошхӯрии оилаҳою дар нимароҳ мондани кӯдакон ибрози андеша намуд. дар идома зикр намуд ки ин чорабинӣ бо мақсади баланд бардоштани маърифати оиладорӣ, омодасозии ҷавондухтарон ба ҳаёти мустақил, баланд бардоштани донишу малакаи касбомӯзӣ, ташкилу роҳандозӣ гардида истодааст. имрӯз бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи кӯшониён дар асоси нақша чорабиниҳои бахш дар ҷамоати деҳоти заргар чорабинӣ бахшида ба рӯзи оила баргузор карда истодааст. дар чорабинии имрӯза кӯдакони навзод бо шаҳодатномаи таваллуд ва арӯсу домодон ба шаҳодатномаи ақди никоҳ ба тариқи тантанавӣ ба онҳо супорида шуд. дар рафти чорабинӣ ба онҳо таъкид карда шуд ки дар номгузории фарзандони худ мувофиқи феҳристи номҳои миллӣ бояд сурат гирад ва ҳар як падар модаре ки соҳиби фарзанд мешаванд мувофиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлати асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва мувофиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падар модар дар таълиму тарбияи фарзанд то синни 3 моҳагӣ шаҳодатномаи таваллуд гиранд. дар ин рӯз ҳамчунин дигар аъзоёни маҳфил ва оилаҳои намунавӣ ва собиқадор ва ҷавонон оид ба эҳтироми ҳамдигар сабур будан дар зиндагии мустақил ва бунёди оилаи солим фикру андешаҳои худро баён доштаанд. бо истифода аз таҷрибаи худ барои ҷавондухтарон роҳи дурусти зиндагӣ ва муяссар шудан ба хушбахтиро омӯзониданд. маҳфили оилаи намунавӣ, маҳфили рӯзгордорӣ, асрори хушбахтӣ боли бод ба нақша гирифтем, бовра гузаронданем, беҳтарин ҳамсар, беҳтарин хуштоманд ба тавассути ҳамин баргузории маҳфилҳо чӣ мо ҷавононро метавонем ки барои баланд бардоштани маърифати оиладории онҳо, дар ҳаёти мустақилона сабур будани онҳо, коҳиш додани сатҳи ҷудошавии оилаҳо, бекор шудани ақди никоҳ саҳми худро гузорем. пас аз суханронӣ барои якқатор оилаҳои намунавӣ ки ҳамчун меҳмон дар чорабинӣ ширкат варзидаю аз таҷрибаи худ барои насли наврас қиссаҳо карданд, тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар хотимаи чорабинӣ бахшида ба рӯзи байналмилалии оила барномаи рангоранги консертии аҳли фарҳанг манзури ҳамагон гардонида шуд.
дар майдони парчами давлатии ноҳияи Данғара бахшида ба рӯзи байналмилалии оила чорабинӣ баргузор гардид. Дар ҷараёни чорабинӣ масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, оилаҳои намунавӣ, фаъолзанон, навхонадорон ва ҷавонони ноҳия иштирок намуданд. Зикр гардид ки оила рукни асосии ҷомеа ба шумор рафта, устувории он дар заминаи муҳаббат, садоқат, иззату ҳурмат ва сабру тоқат имконпазир аст ва таъмини саодату хушбахтии оила яке аз рукнҳои асосии низоми давлатдорӣ мебошад. Инчунин таъкид гардид ки дар ноҳияи Данғара оилаҳои намунавӣ зиёд буда, онҳо дар хоҷагии халқ меҳнати софдилона карда, дар пешрафти самтҳои иҷтимоиву иқтисодии ноҳия, тарбияи насли ҷавон ва бунёди ҷомеаи солим саҳми муассир мегузоранд. оилаҳои собиқадору намунавӣ ки дар ин чорабинӣ иштирок доштанд, ба оилаҳои навбунёд ва ҷавонон оид ба оилаву оиладорӣ аз рӯзгори худ маслиҳатҳои муфид дода, иброз доштанд ки дар раванди оиладорӣ аввалан якдигарфаҳмӣ, ҳурмату эҳтироми тарафайн ва сабру тоқатро бояд пеша намуд. дар идома ақди никоҳи се ҷуфти навхонадорон дар фазои тантанавӣ аз ҷониби масъулини бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи Данғара ба қайди давлатӣ гирифта шуда, ба онҳо шаҳодатномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. дар охир баҳри болидахотирии ҷамъомадагон аз бахши фарҳанги ноҳия суруду таронаҳои дилнишин пешкаш гардид. ҳамчунин дар ин рӯз аз ҷониби кормандони бахш аксия таҳти унвони оилаи солим бақои давлат гузаронида шуда, бо таманниёти хушбахтии оилаҳо варақаҳои тарғиботӣ тақсим карда шуд. оила ҷузъи ҳастии инсоният ва қисми ҷудонашавандаи миллату давлат ба шумор меравад. пойдорию устувории давлату миллат маҳз аз мустаҳкамии оила вобастагӣ дорад. ба ин хотир рӯзи байналмилалии оила дар шаҳри Норак дар сатҳи баланди омодагӣ таҷлил гардид. ин чорабинӣ бо шукӯҳро намоиши ҳунарҳои дастии кадбонҳову ҳунармандон аз ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот ва ташкилоту муассисаҳо ҳусни дигар бахшид. оила бақои давлат ва ҷамъият буда, зерсутун ва пойдории тарбияи насли наврас маҳз аз он сарчашма мегирад. дар ин рӯз чун анъана аз ҷониби масъулин ақди никоҳи ду ҷуфти навхонадорон баста шуда, ба онҳо шаҳодатномаи ақди никоҳ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ ки дар толори қасри фарҳанги шаҳр баргузор гардид, оилаҳои ҷавон, собиқадорон ва аҳли ҷамоатчигӣ иштирок доштанд. гуфта шуд ки оила ҳамчун унсури асосии ҷомеа ҳамеша нигаҳдорандаи арзишҳои инсонӣ буда, маҳз бо шарофати оила давлат қавӣ гаштаву тараққӣ мекунад ва некуаҳволии халқ беҳтар мегардад. зикр доштанд ки дар тарбияи насли наврас аввалан волидон ва баъдан мактабу ҷомеа бояд ҳиссагузор бошанд. сипас собиқадорон оиди таҷрибаи оиладорӣ, тарбияи фарзандон ва омилҳои асосии ташкили оилаи намунавию бомаърифатро ба ҷавонон тавсия доданд. дар вазъияти тантанавии оилаҳои намунавие ки дар чорабинии имрӯза ширкат доштанд, бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. мақсад аз баргузории чунин ҷашн, яъне зери унвони оила асоси давлат аст ва пояи миллат аст, он аст ки оилаҳои солимро бештару зиёдтар барпо намоем, чун оилаи солим ҷомеаи солим аст. маҳз дар оила зиндагии инсон оғоз меёбад, маҳз дар он одамизод муҳаббат, эҳтиром, хурсандӣ ва меҳрубонӣ меомӯзад. аз ин рӯ оила дар фарҳанги мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ҳамчун ниҳоди муқаддас эътироф гардидааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2015-ро соли оила эълон намуда буданд, зеро оила дар ҳама давру замон ҳамчун арзиши олии ҷомеа ҳисобида мешавад. ҳамин тавр чорабинии имрӯзаро саҳнаҳои ибратбахш ва рақсу сурудҳои ҷолиби ҳаваскорон ва ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги шаҳр рангу таровати дигар бахшид. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд низ рӯзи байналмилалии оила қайд карда шуд. бояд гуфт ки оила мактаби зиндагӣ буда, он ҳамчун арзиши олӣ эътироф гардидааст. аз ин ҷост ки масъулини давлатӣ дар Тоҷикистон пайваста талош меварзанд то бо роҳандозӣ кардани чорабиниҳои гуногун дар пойдор мондани оилаҳо саҳм гузоранд. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба гузоришҳои ҳамкорони мо аз вилояти Суғд. дар шаҳри Исфара бахшида ба рӯзи байналмилалии оила
чорабинӣ бо шукӯҳӣ баргузор гардид ки дар ҷараёни он оилаҳои беҳтарини шаҳри Исфара иштирок доштанд. Оила ақди никоҳ модар, падар, кӯдак дар ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти муҳофизати давлат қарор дорад. Рӯзи 15 май дар Тоҷикистон ҳамчун рӯзи оила қайд карда мешавад. Ба ҳамин муносибат дар шаҳри Исфара намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бахшида ба рӯзи оила чорабинии идона доир намуд. Минбаъд дар толори базмгоҳ чорабинӣ бо шукӯҳ сурат гирифт. Сароғоз ҳозиринро муовини раиси шаҳр бо рӯзи оила сидқан муборакбод намуда гуфт ки мақсад аз таҷлили ин ҷашн ҷалби диққати давлату ҷомеа ба мушкилоти мавҷудаи оила мебошад. Оила дар фарҳанги мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ҳамчун ниҳоди муқаддас эътироф гардидааст, зеро беҳтарин арзишҳои инсонӣ аз қабили муҳаббату садоқат, самимияту вафодорӣ ва ҳамдигарфаҳмиву таҳаммулгароӣ маҳз дар оила ташаккул меёбанд. Бо дарки амиқи ин нуқта асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо тамоми воситаву имкониятҳои мавҷуда ҷиҳати таҳкими оилаҳо тадбирандешӣ менамоянд. худ таҷлили сазовори рӯзи оила ин далели дурустии гуфтаҳои болост. мақсад аз баргузории рӯзи оила дар он аст ки дар ҷомеа бояд мақоми оиlavу оиладорӣ мустаҳкам намуд, чунки пойдории давлат аз пойдории оила хеле вобастагӣ калон дорад ва намунаи ибрат барои он оилаҳои ҷавон, он оилаҳое ки қадамҳои нахустини хешро ба оиладориву рӯзгордорӣ ниҳод истоданд, барои онҳо як дарси зиндагӣ аст. дар рафти чорабинии оилаҳои намунавӣ бо навбат аз таҷрибаи ҳаёти худ дар самти идомаи анъанаҳои неки миллии оиладорӣ ва таҳкими оила изҳори андеша намуданд. дар чорабинӣ намоиши либосҳои миллӣ намоиш дода шуд, ҳамчунин ақди никоҳи навхонадорон ба қайд гирифта шуд. оила дар фарҳанги мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ҳамчун ниҳоди муқаддас эътироф гардидааст, зеро беҳтарин арзишҳои инсонӣ аз қабили муҳаббату садоқат, самимияту вафодорӣ ва ҳамдигарфаҳмию таҳаммулгароӣ маҳз дар оила ташаккул меёбад. бо арзи эҳтиром ба фарҳангу маданияти волои оиlavу оиладорӣ бо пешниҳоди пешвои миллат ҳамасола рӯзи 15 май дар ҳудуди ҷумҳурӣ рӯзи байналмилалии оила ҷашн гирифта мешавад. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва шӯъбаи кор бо занон ва оила бахшида ба рӯзи оила чорабинии адабию фарҳангӣ баргузор гардид. дар ин маҳфил аз 12 ҷамоату шаҳре ки ноҳияи Бобоҷон Ғафуров оилаҳои намунавӣ иштирок намуда аз фарҳангу маданият, суннату оин, муносибатҳои зану шавҳар дар оила, тарбияи фарзандон, устувориву пойдории оила ва дигар масоили вобаста ба оила ва оиладорӣ суҳбат карданд. оилаи Воҳидовҳо аз ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонови ноҳияи мазкур ки бо ҳам 54 сол инҷониб зиндагӣ доранд, яке аз иштирокдорони ин маҳфил буданд. оила чхеле ки ҳамамон медонем зинаи аввалини ҷомеа ба ҳисоб меравад ва барои он ки ҷомеаи солим бошад, аввал оилаҳо бояд солим бошанд, дар тарбияи фарзандон намунавор бошанд. ҳаракат мекунем ки аз таҷрибаи худ ба фарзандон бо панду насиҳатҳои худ саҳмгузор бошем ва онҳоро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ тарбия карда ба воя расонем. чорабинӣ бо барномаи пурмуҳтавои консертии аҳли фарҳанги ноҳия ба анҷом расид. тантанаҳои рӯзи байналмилалии оила дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ низ хотирмон сурат гирифтанд. ҳозирини ҳамоишҳои идона ки масъулини давлатӣ ва нафарони рӯзгор дида буданд, пейромони ҳифзи арзишҳои суннатии оиладорӣ дар ҷамъияти Тоҷикистон ибрози андеша карданд. ҳамасола санаи 15 май дар қатори дигар кишварҳои ҷаҳон дар Тоҷикистони соҳиби истиқлолӣ мо рӯзи байналмилалии оила таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат бо иқдоми шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар ҳамкорӣ бо бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳр дар бинои кохи фарҳанги шаҳр бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва оилаҳои намунавии шаҳри Ҳисор чорабинии фарҳангӣ доир карда шуд. мақсад аз таҷлили ин чорабинӣ ин ҷашн дар он аст ки тарбия намудани оилаҳои ҷавон, ба ҷавонон омӯзондани оиладорӣ, одобу ҳурмати калонсолон ва дар ободу зебо нигоҳ доштани
диёри худамон ҳиссагузор буданро тарбия намудан аст. қабл аз оғози чорабинӣ намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо оилаҳои ҷавон ва оилаҳои намунавие ки дар озмуни шаҳрӣ оилаи беҳтарин ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд вохӯрӣ анҷом дода иброз дошт ки оила дар фарҳанги мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ҳамчун ниҳоди муқаддас эътироф гардидааст, зеро беҳтарин арзишҳои инсонӣ аз қабили муҳаббату садоқат, самимияту вафодорӣ ва ҳамдигарфаҳмиву таҳаммулгароӣ маҳз дар оила ташаккул меёбад. با اویل 56 سال باز این جانب یک جای زندگی داریم. صاحب 9 فرزند. فرزندها همش صاحب معلوماتن و در ساحه‌های گوناگون خارجی خلق کار و فعالیت دارن. شکر خدا که امروز 37 نبیره و 20 ابیره داریم. شکرانه استقلالیت میکنیم. شکرانه آزادی تاجیکستان میکنیم. شکرانه تنجی امانی تاجیکستان میکنیم. شکرانه سرور دولت میکنیم که تاجیکستان در جهان معرفی کرد با پیشنهادهای اساس خود و ما در عائله تنج زندگی کرده ایستاده‌ایم. ضمن سخنرانی‌ها مسئله‌های تربیت جوانان و نورسان در روحیه بلند وطن‌دوستی و خویشتن‌شناسی، بلند برداشتن معرفت عائله‌داری و فرهنگ ملی، پیشگیری پاشخوری عائله‌های جوان، تربیت درست فرزندان و دیگر مسائل مبرم روز دستور سپارش‌ها دادند. پس از سخنرانی‌های رسمی و تبریکات فراوان به یک قطار عائله‌های نمونوی تحفه و سپاسنامه‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی تقدیم کرده شد. برنامه رنگین آماده نموده بخش فرهنگ شهری حصار ادامه بخش قسمت دیگری چورابینی گردیده باعث بالیدگی خاطر اشتراکچیان گردید. در ناحیه رشت بخشته به روز اویلا چورابینی برگزار گردید. در چورابینی نمایندگان مقامات اجرایی اشتراک و سخنرانی نموده اشتراکچیان چورابینی را با مناسبت روز اویلا شادباش نمودند. معروضه‌چیان در موضوع جنبه‌های حقوق اویلاداری، سندهای معیاری حقوقی داری به حفظ حقوق شهروندان معروضه نمودند. اویلا در فرهنگ کهن‌بنیاد تاجیک همچون نهاد مقدس اعتراف گردیده است، زیرا بهترین ارزش‌های انسانی از قبیل محبت و صداقت، صمیمیت و وفاداری و همدیگرفهمی محض در اویلا تشکل می‌یابد. در معروضه‌ها راه‌های پیشگیری جداشوی اویله‌های جوان و نقش اهل جماعتچگی در بنیاد اویله سالم فکر و ملاحظه‌های سودمند بیان گردیدند. وظیفه اساسی پدر و مادر در نزد جامعه تربیت فرزندان در روحیه وطن‌دوستی و اخلاق نکو بوده، والدان باید برای فرزندان شرایط مساعد تحصیل و آموزش کسب و هنر را فراهم آورند. در چورابینی همزمان نمایندگان اویله‌های نمونوی ناحیه دعوت شده بودند. سروران اویله‌های نمونوی به سخن برآمده از تجربه زندگی خود به جوانان مصلحت‌های مفید دادند. اویله که از مقدس‌ترین بنیادگاه معرفت انسانی، تکان بخش مهمترین ارزش‌های عنعنوی انسانی به شمار رفته، در مناسبت به عمل نیک ما جریان می‌گیرد و رشد می‌نماید. در انجام چورابینی بخشته به روز اویله کارمندان بخش فرهنگ ناحیه با برنامه ادانه کنسرتی خاطر اشتراکچیان چورابینی را شاد گردانیدند. дар асоси нақшаи корӣ маркази илмии кишоварзии помир дар ҳамкорӣ бо раёсати кишоварзии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дар мавзӯи ташкили боғ ва майдонҳои сабзаводкорӣ барои хоҷагиҳои деҳқонии навбунёд дар ноҳияи рошқалъа ҳамоиш баргузор гардид. дар кори ҳамоиш олимону мутахассисони соҳаҳои боғдорӣ ва намояндагони хоҷагиҳои деҳқонӣ иштирок намуда вобаста ба рушди соҳаи боғдорӣ, усулҳои пайвандкунӣ ва ба шаклдарории дарахтони мевадиҳанда, сабзаводкорию ҳифзи зуратҳои кишоварзӣ аз ҳашароти зараррасон ва дигар масъалаҳои марбут ба соҳаи кишоварзӣ табодули назар намуданд. ташкили боғ ва майдонҳои сабзаводкорӣ барои хоҷагиҳои деҳқонии навбунёд дар ноҳияи рошқалъа бо чунин ном маҷмӯи корҳои назариявӣ ва амалиявӣ таҳти унвони рӯзи саҳро
дар ноҳияи рошқалъа баргузор гардид. ин чорабинӣ дар асоси нақшаи кории маркази илмии кишоварзии помир дар ҳамкорӣ бо раёсати кишоварзии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон доир карда шуд. чорабинӣ аз ду қисмат назариявӣ ва амалиявӣ иборат буда, дар он олимону мутахассисони соҳаи боғдорӣ ва намояндагони хоҷагиҳои деҳқонӣ иштирок намуда, вобаста ба рушду намӯи соҳаи боғдорӣ, усулҳои пайвандкунӣ ва ба шаклидарории дарахтони мевадиҳанда, сабзаводкорию ҳифзи зироатҳои кишоварзӣ аз ҳашароти зараррасон ибрози андеша намуда, аз таҷрибаҳои хиш мисолҳои мушаххас оварданд. баргузории чунин чорабиниро олимон ба солмоҳӣ ва саривақтӣ арзёбӣ намуда, онро барои рушди кишоварзӣ заминаи хубу ҳадафмандона ба қалам доданд. олимон ва мутахассисон дар мавзӯъҳои гуногуни муҳим баромадҳо намуданд. дар ноҳия мавсими наворшинонӣ сар шудааст ва пайванд кардану нигоҳ доштани мевао ва ташкил намудани боғҳо аз ҷумлаи масъалаҳои мубарраб мебошанд, ки барои мардуми ноҳияи рошқалъа хеле зарур мебошанд. дар ноҳияи рошқалъа албатта боғдорӣ ривоҷ ёфта истодааст ва меваҳои аз қабили себ, зардолу ва дигар меваҳое ҳастанд, ки дар ноҳияи рошқалъа метавон онҳоро бо тадриҷ рушд дод ва боварӣ дорем, ки ин семинар барои ноҳияи рошқалъа хеле ба маврид ва муфид мебошад. қисмати дуюми чорабинӣ аз корҳои амалӣ иборат буда, мутахассисони соҳа дар қитъаҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ ва заминҳои назди ҳавлигӣ корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монданд. иштироккунандагон аз маводҳои лозимӣ барҳавар гардиданд ва ба саҳми онҳо расонида шуд, ки мо минбаъд барои ташкил намудани боғҳо, барқарор намудани боғҳои нав, ташкил намудани гармхонаҳо барои кӯчати ниҳолҳои сабзавотӣ ва бо мубориза бар зидди ҳашаротҳо масъалаҳо баргузорӣ гардиданд ва баррасӣ шуданд. ҳамзамон бояд қайд намоям, ки мо бояд дар амалия ин масъалаҳоро дида бароем, ки акнун шумо дар наворҳо дида истодаед, ки иштироккунандагони семинар аз корҳои амалӣ бархурдор гардидаастанд ва мо минбаъдан ин намоишҳоро минбаъдан дар хоҷагиҳои деҳқонии вилоят идома медиҳем. бобати пайванд намудани дарахтон, истифодаи безарар аз тасмаҳои полиэтиленӣ, тоза намудани дарахтон аз шохчаҳои хушку беҷон, барқарорсозии боғҳо, сабзаводкорӣ, нигоҳубини меваю сабзавот ба сокинон тавсияҳои судманд манзур карда шуд. бо супориши раиси вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон мо имрӯз дар ноҳияи рошқалъа стодро гузаронидем. яквақта баъди гузаронидани стод яъне васат додани корҳои кишоварзӣ, корҳои саҳроӣ гузаронида шуданд ва дар корҳои саҳроӣ ба роҳбарони хоҷагоҳи деҳқонӣ, ба кишоварзони ноҳия баъзе усулҳои киштукор, баъзе корҳои яъне пайванд кардани дарахтҳо ва ё шинондани дарахтҳо дар ноҳияи рошқалъа масъалаҳои фаҳмондагӣ гузаронида шуданд. ин бисёр хуб аст, ки яъне мо бо кишоварзон баъзе вохӯриҳо мегузаронем. чунин корҳои амалӣ ва баргузории таҷриба дар хоҷагиҳои деҳқонӣ натиҷаи хубу самарабахш дорад. гуфта шуд, ки ҳамаи ин талош баҳри ба гардиши кишоварзӣ даровардани боғоти кӯҳна ва заминҳои нав буда, баҳри таъмини амнияти озуқаворӣ, ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, мусоидатгузор аст. имрӯз дар донишгоҳи славянии тоҷикистону россия муаррифии расмии озмунҷоизаи байналмилалии намудҳои варзишҳои экстремалии кардо баргузор шуд. ҳозирин аснои рӯнамоии ин тадбир перомони рушди минбаъдаи рақсҳои варзишӣ ибрози андеша карданд. гузориш дар ин бора. ҳамакнун ҷавонони соҳибзавқу соҳибистеъдоди тоҷикистон ҳам ки маҳорати хуби скейтронӣ, хип-хоп, паркур ва фриран доранд, дастгирӣ ёфтаву истеъдодашон бо фароҳамоварии шароит сайқал дода мешавад. зеро Федератсияи рақсҳои варзишии Тоҷикистон тарҳи ҷадиди конкурс премияи байналмилалии намудҳои варзишҳои экстремалии кардоро муаррифӣ кард, ки ҳадафи он рушд додани намудҳои гуногунӣ вобаста ба рақсҳои варзишӣ мебошад. зимни рӯнамоии тарҳи кардо гуфта шуд, ки лоиҳаи мазкур аввалин ва ягона тадбире аст, ки ба дастгирии бозиҳои ғайрирасмӣ ва ё кӯчагӣ машғул буда, он ҳадаф дорад, ки фарҳанги чунин бозиҳоро рушд диҳад. аз ин имконот минбаъд ҷавононе, ки майлу рағбат ба чунин намудҳои варзиш ва ё бозиҳо доранд, метавонанд истифода баранд.
Все люди, которые долгое время думали, что они как будто бы никому не нужны, их не замечают. Это деятели хип-хопа, деятели брейкинга, трейсеры, которые занимаются паркуром, люди, которые занимаются воркаутом, трекингом, BMX, скейтбордингом, трюковым самокатом. Вот всех ребят, которые занимаются на улицах, наша задача не просто их объединить в одно сообщество, а сделать так, чтобы лучшие из них в результате конкурсных отборов могли претендовать на профессиональную карьеру, на профессиональное развитие, могли через несколько лет сказать гордо: я профессиональный скейтер или я профессиональный бибой, и выходить там на Олимпиаду, на другие самые большие престижные международные турниры, поднимая гордо флаг своей страны. гуфта шуд ки премияи байналмилалии намудҳои варзишҳои экстремалии кардо асосан аз рӯи 11 намуд бозиву рақсҳои экстремалӣ дар саросари дунё баргузор карда мешавад. ба ин васила соҳибистеъдодон на танҳо дастгирӣ меёбанд, балки имконият пайдо менамоянд ки дар сабқату мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ҳам иштирок кардаву парчамбардор шаванд. давоми баргузории премия конкурси мазкур ҳадаф аст ки парчамбардорони содиқу қавиирода аз ҳисоби завқмандони тоҷик низ дарёфт гардидаву барои иштирок дар сабқатҳои байналмилалӣ раҳнамоӣ карда шаванд. дар тоҷикистон тадбири кардо феълан аз рӯи 4 намуд доир карда мешавад. ин премияи байналмилалӣ кардо оиди намудҳои экстремалии варзишӣ дар 11 намуд. дар намудҳои премия медарояд рақсҳои варзишӣ хип-хоп, брейкданс, паркур ва фриран, скейтбординг, диджеинг. давраи интихоботи мусобиқа дар 4 намуд гузаронида мешавад. ин брейкданс ва хип-хоп ва паркур ва фриран мебошад ва ин мусобиқа дар аввалои моҳи июн ба нақша гирифта шудааст. зимни муаррифӣ гуфта шуд ки кардо як системаи муосири ба ҳамории бозиву машғулиятҳои экстремалӣ аз саросари ҷаҳон буда рӯи саҳнаи он иштирокчиёнро муваффақиятҳои зиёд интизор хоҳад буд. даври интихоботии конкурс премияи мазкур дар кишвар аз моҳи июн оғоз хоҳад ёфт. мутахассисон аз Федератсияи Россия бо маҳорати ҷавонони Тоҷикистон ошно хоҳанд шуд ва аз миёни онҳо беҳтарин бозигарони скейт, донандагони брейкинг, паркур ва фриран барои иштирок дар даврҳои баъдӣ интихоб менамоянд. марҳилаи ниҳоии кардо 2024 бо иштироки варзишгарони 110 мамлакат аз 22 то 25 август дар Федератсияи Россия баргузор хоҳад шуд ки дар он варзишгарони тоҷик низ иштирок хоҳанд кард. дар ҳошияи тадбири имрӯза инчунин дигар паҳлӯҳои тарҳи мазкур ба нақшаву ҳадафҳои кардо барои рушди бозиҳои экстремалӣ ба иштирокчиён муаррифӣ карда шуд. Есть определенная механика, есть нюансы.